клуби марказии варзиши артиш марҳилаи ниҳоии ҷоми федератсияи футболи Тоҷикистон 2023-ро бо пирӯзӣ оғоз кард. Дар доираи рақобатҳои даври аввали марҳилаи гурӯҳии ҷоми федератсияи футболи Тоҷикистон дар гурӯҳи А дастаҳои клуби марказии варзиши артиш ва ҳосилоти фархор андари майдони рақобат шуданд. Дидори дастаҳо дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор доир гардида бо ҳисоби 2-1 ба суди артишиҳо хотима ёфт. дар дақиқаи шашуми нерӯсанҷӣ бозингари дастаи ҳосилоти нояи фархор Шодиҷон Муродов бо зарбаи нишонраси худ тӯбро вориди дарвозаи клуби марказии варзиши артиш намуда дастаашро ба пеш баровард. бо гузораи 4 дақиқа Хуршед Темур Ҷураев аз ҳайати клуби марказии варзиши артиш таносубро барқарор кард. дар дақиқаи 78-уми қисми дуюми дидор сарвони клуби марказии варзиши артиш Комрони Мирзохон бо голи зебои худ пирӯзиро барои дастааш таъмин сохт. бо ҳамин ҳисоби 2-1 рақобати дастаҳои клуби марказии варзиши артиш ва ҳосилоти ноҳияи фархор дар бозии аввали марҳилаи гурӯҳии ҷоми федератсияи футболи Тоҷикистон ба анҷом расид ва дастаи клуби марказии варзиши артиш соҳиби 3 имтиёз шуд. дар рақобати дигари гурӯҳи А дастаҳои Истаравшани шаҳри Истаравшан ва Равшани шаҳри Кӯло ба майдон баромаданд. ин рақобат низ дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор доир гардида бо ҳисоби 1-1 ба анҷом расид. дар дақиқаи 29-уми рақобат футболбозони шаҳри Кӯлоб пас аз як аксулҳуҷум ҳисобро кушоданд. муаллифи зарбаи нишонрас Ҳасан Фараҳ гардид. қисми аввали бозӣ бо ҳамин натиҷа 1-0 хотима ёфт. дар дақиқаи 75-уми қисми дуюми нерӯсанҷӣ футболбози дастаи Истаравшан Шаҳзод Иноятов аз иштибоҳи дарвозабони Равшани шаҳри Кӯлоб истифода намуда ҳисобро баробар кард. бо ҳамин ҳисоби 1-1 рақобати дастаҳои Истаравшан ва Равшани шаҳри Кӯлоб дар бозии аввали марҳилаи гурӯҳии ҷоми федератсияи футболи Тоҷикистон дар гурӯҳи А ба анҷом расид. бозиҳои даври дуюми марҳилаи гурӯҳии қисми ниҳоии ҷоми федератсияи футболи Тоҷикистон 2023 дар гурӯҳи А баргузор гардиданд. дар бозии аввали даври дуюми марҳилаи гурӯҳӣ дар гурӯҳи А дастаҳои Равшани шаҳри Кӯлоб ва ҳосилоти ноҳияи фархор андари майдони рақобат шуданд. бозии дастаҳо дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор доир гардида бо натиҷаи мусовии 2-2 ба анҷом расид. дар дақиқаи 4-уми қисми аввали дидор футболбозони ноҳияи фархор дар дохили ҷаримагоҳи худ бар муқобили бозингари дастаи Равшани шаҳри Кӯлоб Муҳаммад Шарифи Саидхоҷа қоидаи бозиро вайрон намуданд ва довар ба дарвозаи онҳо пеналти таъин намуд. ҷаримаи 11-метраро худи Муҳаммад Шарифи Саидхоҷа бехато вориди дарвозаи ҳосилот намуда ҳисобро кушод. дар дақиқаи 38-ум бошад Наврӯз Рустамов собиқ бозингари дастаи Равшани шаҳри Кӯлоб ки айни замон дар дастаи ҳосилот ҳунарнамоӣ дорад бо зарбаи сар тӯбро вориди дарвозаи собиқ дастаи худ намуда таносубро барқарор кард. дар дақиқаи 49-уми қисми дуюми дидор Муҳаммад Шарифи Саидхоҷа маротибаи дуюм аз ҷаримаи 11-метра дастаи Равшанро ба пеш баровард ва ба номи худ дублро сабт кард. дар вақтҳои изофаи қисми дуюми дидор бозингари дастаи ҳосилоти фархор Амирҷон Худоидодов мусовиро барои тимаш таъмин сохт. бо ҳамин ҳисоби 2-2 дидори дастаҳои Равшани шаҳри Кӯлоб ва ҳосилоти ноҳияи фархор дар бозии дуюми марҳилаи гурӯҳии қисми ниҳоии ҷоми федератсияи футболи Тоҷикистон ба анҷом расид. дар рақобати дигари гурӯҳи А дастаҳои клуби марказии варзиши артиш ва Истаравшани шаҳри Истаравшан ба ҳам омаданд. ин бозӣ низ дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор доир гардида бо ҳисоби калони 5-0 ба суди артишиҳо хотима ёфт. дар рақобати мазкур аз ҳайати дастаи клуби марказии варзиши артиш Асадбек Ҷурабекзода ба задани 2 гол даст ёфт ва ба номаш дублро сабт кард. Хуршед Темур Ҷураев, Суҳроб Каримов ва Бахтиёр Чориев муаллифи як голӣ шуданд. бо ҳамин ҳисоби 5-0 дидори дастаҳои клуби марказии варзиши артиш ва Истаравшан дар даври дуюми марҳилаи гурӯҳии қисми ниҳоии ҷоми федератсияи футболи Тоҷикистон ба анҷом расид ва клуби марказии варзиши артиш пеш аз муҳлат бо 6 хол ба марҳилаи плей-оффи мусобиқа раҳ ёфт. барои рохати дуюми марҳилаи плей-оффи ҷоми Тоҷикистон дар гурӯҳи А дастаҳои Равшани шаҳри Кӯлоб, Истаравшан ва ҳосилот рақобатро идома медиҳанд.